дар пайгирӣ аз иқдомоти созандаи бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи оғози соли нави таҳсил дар муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 1 ба номи Александр Сергеевич Пушкини маркази шаҳр боз як иқдоми бунёдкорона рӯи кор омад. Дар доираи корҳои ободонию созандагӣ бахшида ба истиқболи сазовори ҷашни фархондаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин боргоҳи маърифат дар масоҳати зиёда аз 3000 метри мураббаъ корҳои мунфаршкунии ҳудуди он ба анҷом расонида шуд. Ин кор бо маблағгузорӣ аз суратҳисоби махсуси муассиса ва дастгирии ҳамаҷонибаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр амалӣ гашта, дар раванди он майдончаҳои варзишӣ, роҳраву майдони ҷамъомадҳои умумӣ ва саҳни мактаб бо сифати баланд мунфарш карда шуданд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди вектори шаҳри Конибодом бо сафарбарнамоии техникаву таҷҳизот ва кормандон баҳри сифатан иҷро намудани корҳо мусоидат намуданд. Сарвари муассиса Дилором Матшоева бо қаноатмандӣ аз ин рӯйдоди неку хушоянд изҳори боварӣ намуд, ки анҷоми ин иқдоми бунёдкорона ва ба ин васила фароҳам овардани шароити созгор барои кору таҳсил дар оянда барои беҳбуд ёфтани шароити таълиму тарбия, афзун гардидани дастовардҳои устодону шогирдони мактаб ва соҳибкасбу соҳибмаълумот гардидани фарзандони мо нек мусоидат хоҳад кард. Бояд тазаккур дод, ки таълимгоҳ дар қаламрави Исфара яке аз калонтарин ва бонуфузтарин боргоҳҳои илму маърифат буда, давоми зиёда аз 90 соли мавҷудияти худ ҳазорҳо шогирдон аз ҷумла олимону ходимони намоёни ҷамъиятиву сиёсӣ, зиёиён, соҳибкорон ва шахсиятҳои маъруфро тарбият кардааст. Имрӯзҳо бошад 75 нафар омӯзгорони соҳибтахассус ба 1711 нафар хонандагон сабақ меомӯзанд. Дар арафаи соли навихониш таъмири пурраи синфхонаву биноҳои таълимӣ ба анҷом расонида шуда, ҳамчунин синфхонаи лингафонӣ, бунёд ва тахтаҳои электронӣ харидорӣ гардиданд. аҳли омӯзгорону устодони ин муассисаи бонуфузи таълимии шаҳр ният доранд дар соли таҳсили нав бо фаъолияти густурда ва ба таври доимӣ таҷриба ва малакаи хешро таҳкиму тақвият бахшида, туфайли иҷрои муваффақиятноки дастуру супоришҳо дар тарбияи насли ояндасози кишвар саҳми созандаву ватандӯстонии худро мегузоранд ва тамоми кӯшишу ғайрати худро барои ба воя расонидани насли сазовори ояндасоз равона хоҳанд кард.